ҳамин қалинга арзон кунен, илтимос падару модаро кумитаи дин илтимос ҳамин масъаларо ҷиддӣ бинен. я нархи муайян монен ҳамин қалинги духтарода. медонам духтар калон кардан осон нест, медонам зиндагӣ душвориё дора, медонам нархи бозор қиматӣ дора, вале илтимос я раи ҳал шаёен. бача ҷавонои тоҷик мона ай даст додестем, шербачаҳо ҷавонои тоҷик барои 2 сум пули ҳаром шуда рафта контракт баста рафта ҷони ҷавони худшона ҳайф кардесиян. 50% мепирсӣ барои чӣ рафтаи Россия? барои зангирӣ, барои пули зангириро кор кардам. дар ҳамин ватанам пули зангириро кор кардам. меша агар шумо қалинга пас кунен, қалинга камтар кунен, кумитаи дин, вазорати корои дохилӣ илтимос ҳамин масъаларо ҷиддӣ барен. раҳм бар ҷисму ҷони ҷавонҳои тоҷики худмон кунен. падару модаро илтимос, духтардоро шуморам фарзанд дорен, шуморам бача дорен, фикри бачаҳои худтон накунен. вазъияти Россия ганда безеб шудагай, пул осон нест ба даст овардан. 100,000 сомон пули қалинга кардиям баъзе ҷода. ӯ бача зангир маҷбурай барои пули қалин кор кардан рава Россия. Россия ки рафт дар қапи фиревгаро, дар қапи бадбахтое мехӯра ки фиревш мекунан, фалон ҷора пули калон кор мекунӣ, фалон хеле хевухе гуфта фирев каресиян бачаҳо даст ба ҳар корои ғайри динию, баъзеш закладчи кор каресай, баъзеш рафта контракт имзо каресай. мефаҳмӣ мақсади асосишон барои чиай? барои пули калон ба даст оваранд. мегӯянд дига ба пули стройка, ба ин 2 сум пули стройка мо занг гирифта наметонем, кор карда зиндагимона пеш бурда наметонем. маҷбур шудиян даст ба ҳар коро заистиян. падару модаро илтимос бачаҳотона пеши хеши таворову шиносои аниқтон роӣ кунен. Россия якумш роӣ накунен, ҳамун тоҷикистон пури кора, ягон кор ёвен дар ҳамунҷа кор дамоненша, ё ягон давлатҳои дига роӣ кунен ки тенҷиву амона амният боша. мераванд бачаҳо закладчӣ кор кард дуромадесиян. 200 та бачаи тоҷик қариб дар зиндонҳои Махачкалаву Доғистону дар ҳамун ҷо зиндонӣ шудагиян. айрӯи чӣ? айрӯи иними кори ҳаром, закладка фиревшон мекунанд, дастафка меган фалон ҷо мерен кор дастафка ҳастай, мераванд фалон чирагира айҷа уҷа бар меган, мебара проверка накара бурда паси панҷарада шинондесияншон ва нисб зиёдаш пули калон ваъдашон метиҳанд. ино бачаҳои ёшан, ино безанан, ино хуншон дар ҷӯшай, ақлшон асос кор фаҳмонда наметонанд. мераванд подписатсия мекунанд, мераванд хиёл ҷанга хиёли ягон кинои вандам кардиян ё кинои ягон ҳиндиски кардиян. мерем дар уҷа акумо қаҳрамонӣ мекунем, зинда мебиём. уҷа хони очат нест, уҷа ки рафтӣ мегиранд нухе сафи пешда мемунанда. мерай 2 рӯзда гуфти ӯ гапо гум мешӣ, ба мегарда падару модарат ов дар пари дидаш тира кофта. падару модаро шуморам фикри фарзандотон накунен. замоне шудагие ки бояд имхе ҷамъ шавем, ҳамаи миллат бояд ҷамъ шавем, амхе як ҳама бояд даст ба дасти ҳам гузорем, бачаҳоро нигоҳ кунем. ҳозир тарбияи бачаҳо, тарбияи духтароро қин шудагай. бачаро тарбия куниш қин шудестаед. рӯз то рӯз роиш мекунен, Россия ба ихтиёри худаш мерава, ҳайф мешавад, баъд як ҳаёт сӯхта мегарден. ҳамин қалинга арзон кунен, 50% бачаҳо барои пули зангирӣ кор кардан Россия рафтесиян, рафта инему коро да даст задесиян, рафта ҳамин хел азову кашида дар паси панҷараҳои зиндон, баъд дар ӯ зиндон подписатсия мекунанд, мераванд ҷанг, ҷони ҷавони худшона ҳайф мекунанд. ҳамин хел насли мо, миллати тоҷик ҳамин хел ҷавонош нест шуда рафтестай. охи мо бояд вақту соатш омадагия ки ҳамин чиза бояд нигоҳ кунем, назорат кунем, ба инобат гирен ҳамин чизоро. илтимос ҳамин қалинга як нархномаи муайян кунен ки ҳамин кадом падару модаре ки қалинги зиёд талаб мекунад баранд ҷавобгарӣ да кашанша ранги иними танзим кунанд. ҳамина инак танзим ҳастай ку маъракаҳоро назорат мекунад. касе ки маъракаҳо да нарушад мекунад мебаранд ҷаримаш мекунанд. ҳамухе кунанд. кадом падару модари қалинги зиёд талаб мекунад баранд ҷаримаш кунанд, баранд ҷавобгарӣ да кашанша. ба худо фикр накарад ҳамин короро мекунем, не ки оқибатша. гуфти ӯ гапо нигоҳ намекунем. ҷавоно ҳама
вай шидесиян ҳайф шидесиян ба худо ҷони ҷавоншон ҳайф шидесай ман дилм месӯзам ай дилсӯзӣ ма мегӯм ами гапора ман навқат я одам гап задам дар зиндонҳои махачкала ҳама бачаҳои ёшхованд ҳамаш қариб заклатка қати шиштагианд ҳамаш фрев хӯрдагианд дар қапи иними ҳарромхӯрои наркобизнесо хӯрдагианд наркобизнесо фрев караганшон уна шиштиян даврҷа низ зиёдуш подписатсия кардиян рафтиян ҷанг беному нишон шудагиан хе гуму гур шудагиан нисфи дигаш дар ҳамуҷа ҳайф шуда рафтесиян миллати тоҷик ҳайф мешавам хел ҷавонои мо ҳайф шудесай насли мо нес шудесай и чиза хулоса бурорем ба худо агар дар рафти гапзанӣ ягон эҳсосотӣ шуда ягон гапи хато гуфта бошум аввалан ай тамошобино бахшиши зиёд мепурсим ба ай кормандои мақомот узри зиёд некем ҳами фикри мана ба инобат гирен ҳами қалинга як хамонен я нархи муайян дамонен як хелекинен ки на дар духтардор ҷавр шававу на дар бачадор кансел кинен гуфтиу гапо нисф зиёди ҳамун чизе ки ҳамун духтар мегира хони шаҳр мебарад дар кор нест нисфи авай нисф зиёди авай дар кор нест мисол гирем қолин ҳамун шаҳр худаш кор кина оста оста қолинша мехара телевизор ҳамун шаҳр кор кина оста оста телевизорша мехараба ҳами чизоро як ябора талаб кардан дар кор нест ё ки пардаву дар сархону як маҳшар чизу чорае ки мебаранд зиёдтии лишни мебаранд ҳамун чизоро кансел кинанд қалинга кам кинанд 18 та курпача набаранд 4 та курпача гиранд баранд ҳеҷ гап надора 27 та болишча набаранду 2 та 3 та болишча гиранд баранд ё ки 10 та болишча гиранд баранд бисёр чизое ҳастае ки мошнаи ҳамин чизоро кам кардан қалинга кам кардан духтардоро илтимос ман мефаҳмам шуморо ман худмам алҳамдулиллоҳ ҷияни маҳшар дорум духтари маҳшар дорум гуфтиу гапо духтар дорум чӣ дорум ман шуморо мефаҳмам не ки шуморам бачадорора фаҳмен фикри бачадорора кинен илтимос алло нигаҳбонтон ба инобат гирен ҳамин чиза ки ҷавонои мо ҳайф шудесиянд